Сандуқчаи Зулбиё, силсилафилми тасвирӣ. Филми 14-ум. Вафодор, чӣ гап шуд? Чӣ дидӣ? Боғро ранг карданд. Чӣ хел ранг карданд? Кӣ ранг кардааст? Намедонам, кӣ ранг кардааст. Ана, худатон омада бинед. Сабз буд, зард шудааст. Оҳ, нодонаки мо, боғро ранг накарданд. Тирамоҳ омадааст, тирамоҳ. Тирамоҳ омада ранг кардааст. Тирамоҳаш кист? Расул? Вафодор, чаҳор фасли солро дар хотир дорӣ? Зимистон, баҳор, тобистон, боз кадом фасл буд? Ба ёдам омад: зимистон, баҳор, тобистон ва тирамоҳ. Офарин, Вафодор, акнун фасли тирамоҳ омад. Барои чӣ тирамоҳ мегӯянд? Чунки рӯзҳо кӯтоҳтар, ҳаво оҳиста оҳиста сард мешавад, баъзан борон, баъзан барф меборад. Барф намеборад, барф дар зимистон меборад, Манижа. Рост аст, Бежан. Дирӯз падарам гуфт, ки 1 сентябр оғози фасли тирамоҳ аст. Дар бораи тирамоҳ боз нақлҳои аҷоиб кард. Гуфт, ки Барои чӣ маро хабар накардӣ? Акнун ман дар бораи тирамоҳ чизе намедонам. Ту ғамгин машав, Вафодор, мо Симурғро даъват мекунем. Олиҷаноб, лекин аввал мепурсем, ки дар фасли тирамоҳ барф меборад ё не. Симурғ, Симурғ! Дӯст рӯякони ман, ман дар ҳамин ҷоям. Салом, Симурғ! Дар фасли тирамоҳ барф меборад ё не? Салом, бачаҳо! Шумо дар бораи тирамоҳ баҳс мекунед. Бисёр нағз. Баҳору тобистонро ки донистед, тирамоҳро ҳам омӯхтан дар кор. Манижа мегӯяд, ки дар фасли тирамоҳ барф меборад. Ин хато аст. Дар фасли тирамоҳ ҳаво кам кам сард мешавад, борон меборад. Дар охири тирамоҳ дар кӯҳсор барф ҳам меборад. Ана, гапи ман дуруст баромад. Симурғ, барф магар дар фасли зимистон намеборад? Дуруст, барф дар зимистон меборад, аммо дар фасли тирамоҳ табиат аввал салқин, баъд сард мешавад. Табиат ба зимистон тайёр мешавад. Одамон аз дарахтон меваҳоро мечинанд, аз майдонҳо ҳосилро меғундоранд. Дарахтон бошад, баргашонро партофта, урёну сабук мешаванд. Барои чӣ сабук мешаванд? Барои он ки истироҳат кунанд, дам гиранд ва баҳорон дубора гул карда, барг кушода, ҳосил диҳанд. Аҷоибот ку! Албатта, аҷоиб. Тирамоҳро фасли заррин ҳам мегӯянд. Ягон фасли сол ин қадар рангоранг нест. Бубин, дар ин боғ ранги зард, сурх, кабуд, сабз, сафед, сиёҳ, ҳатто норинҷию хокистарӣ низ ҳаст. Агар дар бораи тирамоҳ бисёртар донистан хоҳед, ҳозир ба сайри тирамоҳ меравем. Меравем! Рафтем! Мо ба сайри тирамоҳ меравем. Хуб, Вафодор, номи моҳи аввали тирамоҳро медонӣ? Не, намедонам. Ман медонам: сентябр. Бале, дуруст гуфтӣ, Маниша. Ту тамоман доноча шудаӣ. Моҳи аввали тирамоҳ сентябр ном дорад. Дар моҳи сентябр чӣ ҳодиса рӯй медиҳад? Дар моҳи сентябр бачаҳо шоду хуррам ба мактаб мераванд. 1 сентябр рӯзи дониш аст. Бачаҳо либоси мактабӣ ба бар мекунанд, дар даст гулдаста доранд. Бежан, Манижа, шумо ҳам ба мактаб меравед? Мо соли дигар ба мактаб меравем. Чӣ хел хуб! Ман шуморо ҳар рӯз ба мактаб гусел мекунаму пешвоз мегирам. Боз дар моҳи сентябр қариб тамоми меваю сабзавот мепазанд. Дастархони мардум аз себу ангур, ноку шафтолу, харбузаю анор пур мешавад. Дӯст рӯякони ман, шумо аллакай медонед, ки ҳар фасл либоси махсус дорад. Либоси тобистон сабуку нафис буд. Дар тирамоҳ бачаҳо либоси гармтар мепӯшанд. Шамоли хунук вазид. Ана, боз як моҳи дигари тирамоҳ омад. О, К, Т, Я, Б, Р. Октябр! Рафтем! Саросема нашавед, дӯст рӯякони ман. Мо саёҳати сентябрро ҳанӯз тамом накардаем. Ана бинед, 9 сентябр иди мардуми Тоҷикистон аст. Иди Истиқлол, рӯзи шодию хурсандӣ. Аз ҳамаи идҳо иди Истиқлол аҷоибтар аст. Соли гузашта мо аз субҳ то шом сайру тамошо карда будем. Бегоҳӣ дар болои Душанбе мушакҳои рангоранг дурахшиданд. Оре, иди муборак аст рӯзи Истиқлол. Дар моҳи сентябр боз як ид ҳаст. Иди Меҳргон, иди ғундоштани ҳосили боғу майдон. Ин ид кадом рӯз аст? 21 сентябр, вақте ки шабу рӯз баробар мешаванд. Шабу рӯз дар моҳи март баробар шуда буданд ку? Шабу рӯз дар як сол ду маротиба баробар мешаванд. Дар моҳи март ва дар моҳи сентябр. Ба хотир гирифтед? Албатта. Бале. Ана акнун сентябрро хатм карда ба октябр мегузарем. Ана, борони тирамоҳ борид. Ваҳ, ваҳ! Борони тирамоҳ хунук будааст. Ҳавои тирамоҳ ноустувор аст. Эҳтиёт кардан дар кор, ки шамол назанад. Раҳмат ба ту, Манижа, ки чатр гирифтӣ, вагарна дар зери борони хунуки тирамоҳ мемондем. Шумо дӯстони ҳақиқию меҳрубон ҳастед. Офарин! Акнун як моҳ борон меборад. Не, Вафодор, октябр рӯзҳои офтобӣ ҳам дорад. Дар ин рӯзҳо деҳқонон дар саҳро пахта мечинанд ё ин ки кишт мекунанд. Инро кишти тирамоҳӣ мегӯянд, яъне гандум мекоранд. Ин садои чист? Ин садои турнаҳост. Турнаҳо ба кишварҳои гарм мераванд. Баъзе паррандаҳо, парасту, лак-лак, кишвари моро тарк мекунанд. Ин паррандаҳоро мавсимӣ мегӯянд. Баҳорон онҳо баргашта меоянд. Ҳайвонҳо чӣ? Онҳо ҳам ба кишварҳои гарм мераванд? Не, лекин баъзеашон ба хоби зимистона мераванд. Магар хоб зимистона ҳам мешавад? Албатта мешавад. Хоби баъзе ҷонваронро зимистона мегӯянд. Аммо ман дар ин хусус боз нақл мекунам. Масалан, суғур, юрмон ва хирс 4-5 моҳ дар ягон гӯшаи хилват дар зери барф ба ҳузур хоб мераванд. Аҷиб! Доночаҳои ман, баъди октябр моҳи ноябр меояд. Ноябр моҳи сеюм ва охирини тирамоҳ аст. Ноябр остонаи зимистон аст. Баъзан борон, баъзан барфу борон омехта меборад. Шамоли сард мевазад. Зоғон села села шуда пагоҳиҳо ба дашту пуштаҳо мепаранд. Онҳо дар он ҷо анборчаҳои худро ёфта, кушода чормағзу пиставу бодом мехӯранд. Чӣ? Чӣ гуфтӣ, Симурғ? Зоғҳо анборчаҳо доранд? Бале, зоғҳо паррандаи доною зираканд. Онҳо дар аввали тирамоҳ аз дарахтон чормағз гирифта, ба ҳар ҷо бурда пинҳон мекунанд. Як зоғ камаш 50 анборча дорад. Дар ҳар анборча ду-се дона чормағзу бодом ҳаст. Ҳар зоғ анборчаи худашро кушода мехӯрад. Ҷои анборчаҳояшро ҳаргиз фаромӯш намекунад. Хуб зирак буданд зоғҳо. Аз ин рафтори зоғҳо ман дар ҳайрат мондам. Симурғ, боз ягон чизи аҷоиб бигӯ. Тирамоҳ ба ман маъқул шуд. Медонӣ, Вафодор, дар фасли тирамоҳ ранги баъзе ҷонварон тағйир меёбад. Чӣ хел? Масалан, ранги ман? Не, Вафодор, ранги ту дигаргун намешавад, лекин пашми бадани ту, умуман пашми тамоми ҳайвонҳои хонагию ваҳшӣ мерезанду ба ҷояшон пашми тозаю баланд месабзанд, ки дар зимистон хунук нахӯранд. Пас ранги кадом ҷонварон дигаргун мешавад? Ранги харгӯш дар тобистон хокистарӣ аст, дар тирамоҳ бошад сафед мешавад. Гургу рӯбоҳ харгӯши сафедро дар рӯи барф ба осонӣ дида наметавонанд. Хулоса, дар бораи тирамоҳ гап бисёр аст. Ҳамин ки хонданро ёд гирифтед, китобчаҳои бисёр мехонед ва донишатон боз зиёдтар мешавад. Ташаккур ба ту, Симурғ. Мо ҳамроҳи тамошобинон дар бораи тирамоҳ бисёр чизҳои аҷоиб фаҳмидему донистем. Ҳамин тавр не, бачаҳо? Акнун, дӯстрӯякони ман, вақти хайрхуш ҳам расид. Ман ба дигар ҷойҳо, ба назди бачаҳои доночаю кунҷкове меравам, ки маро мунтазиранд. Хайр, дӯстрӯякони ман. То боздид, Симурғ. То боздид, Симурғ.